Қисми 11. Ман кам кам аз тарҷимаи ҳоли Қори Ишканба хабардор шудам. Падараш ӯро Исматулло ном ниҳода буд. Вақте ки бачаи хурд буд, ӯро ба мактаб монд. баъд аз курсавод шуданаш, ӯро ба қорихона дод. Исматулло баъд аз тамоман ёд кардани Қуръон Қори Исмат шуд. Дар ин миён падараш мурд. ӯ аз вай як ҳавличаи хурд ва 2 ҳуҷра аз мадрасаҳои сервақфи Бухоро ба мерос гирифт. Қори Исмат пулҳои вақфи аз мадраса барои ҳуҷраҳояш ояндаро ва пулҳои аз хатми Қуръон рӯёндаашро ба одамони камбағали гузараш ва майдадудкундорҳо бо фоида ба қарз медод. ғайр аз ин, ӯ боз як роҳи дигари фоидаро ёфт. Бо бачагони гузараш ҷура шуда, онҳоро ба қиморбозӣ ташвиқ кард. Барои онҳо буҷул ва қарта ёфта оварда дод. баъд аз чанд гоҳа бозӣ, бачагони хурдсол қиморбозиро ба худ пеша карда гирифтанд ва бо пул бозӣ мекарданд. Даромади Қори Исмат аз қиморбозӣ ҳам аз ҳамин вақт сар шуд. акнун ӯ буҷулҳоро чикаву пукка ранг карда ба қиморбозон бо нархи тамом мефурӯхт. қартаҳои басташ кушоданашударо ҳамеша дар бағалаш нигоҳ медошт. ҳамин ки дар вақти бозӣ қарта доғдор ва нишонадор шуд, ӯ қартаҳои нави худро ба онҳо ба 4 баробари харидаш пул мекард. ғайр аз ин, ӯ аз сари қимор чӯтал яъне шатал мегирифт ва пулҳои аз чӯтал ғун кардаашон ба бачаҳое ки бепул мемонданд ё ин ки банда мешуданд, яке бар 2 то фарду шаб ба фоида мемонд. Қори Исмат аз ин даромадҳои худ ҳеҷ намехӯрд. ӯ рӯзона аз ҳуҷранишинонаш палав мехӯрд ва шабона бошад аз дастархони бачагони қиморбоз шиками худро пур мекард. ошноии ӯ бо қиморбозбачагон бисёр дер накашид. Як шаб бозӣ бисёр гарм шуд. Аз сари шом то қариби рӯз давом мекард. Дар охири бозӣ ҳар кадоми бачагони пули худро ҳисоб карда диданд. баъзе бачагон ҳамаи пулҳояшонро бой дода ва бепул шуда монда буданд. баъзеҳошон на танҳо бепул шуданд, балки ба болои ин аз Қори Исмат қарздор ҳам шуда буданд. баъзе бачагони дигар бо вуҷуди чанд бор бурданашон, таги кисаашон кам буд, яъне дар кисаашон аз пуле ки то сар шудани қимор доштанд кам монда буд. бачагон ҳамаи пулҳояшонро якҷоя карда дидан хостанд, то донанд ки пулҳошон баробар аст ё не. ту аввали шаб чанд пул доштӣ? Ба ҳисоби якҷоя даромаданд. 10 танга. Ту чӣ? 20 танга. ба ҳамин тариқа ҳамаи пулҳои дар аввали шаб доштаашонро ҳисоб намуданд ва қарзи бачагони аз Қори Исмат қарздоршударо ҳам ба болои вай зам карданд. ба муқобили ин, пулҳои ҳозир доштаашонро монда андоза карда диданд, ки нимаи он маблағе ки аввали шаб ҳамаашон якҷоя доштанд, намондааст. пас пулҳо куҷо рафтанд? Бачаҳо ҳайрон шуданд. Эй, гуфт яке аз бачагон нохост, пулҳои ба чӯтал ба Қорӣ рафтаро ҳисоб накардем. дар воқеъ, гуфт бачаи дигар ба Қорӣ нигоҳ карда, пулҳои чӯталро бароред, ҳисоб карда бинем чӣ таги пул баробар меояд ё не. Қори Исмат бо шунидани ин гап барҳои ҷомаашро ба худаш сахт печонда, не намебарорам гуфт.
ман пулҳоямро ба касе нишон намедиҳам. бароред, ҳисоб карда бинем, боз ба худатон гардонда медиҳем, гуфт яке аз бачагон бо нармӣ. Қори Исмат боз ҳам худашро сахттар печонда, не гуфтам, не гуфт бо шиддат. Небошад, бо зурӣ бароварда мебинем, гӯён як бача ба вай часпид. дигарон ҳам ба он бача ёрӣ доданд. Қори Исмат монанди хорпушти шаттахӯрда, ки сару пояш ба дарун мекашид, кулулаю лунда шуд. бачагон ӯро ба ҳар тараф меғелонданд. ӯ ҳам монанди ҳаппаки бозӣ ба ҳар тараф меғелид. аммо дасту пои ба шикам часпидааш кушода намешуданд ва киссааш ба рӯй намебаромад. занед, гуфт яке аз бачагон. мушчаҳо ба сару тани ӯ чун борон боридан гирифтанд, аммо монанди донаҳои бороне, ки ба пушти зағома расанд, тип-тип садо мебароварданду таъсире намекарданд. як бача мушташро баланд бардошта ба сари ӯ маҳкам зад, аммо худаш воҳ-воҳ дастакам гӯён мушташро ба даҳанаш бурда, ҷои зарбхӯрдаашро макида гирифт ва ҳоло исто гӯён давида ба пешгоҳи хона рафту аз он ҷо хишти қиморбозиро, ки дар вақти буҷурбозӣ дар кор мешуд, бардошта оварда бо он ба сари Қори Исмат зад. ин зарба хеле сахт буд. аз сари ӯ хун равон шуд. кам кам худи ӯ ҳам суст шуда, дасту пояш ёзид ва бачагон аз киссаи ӯ ҳамаи пулҳое, ки аз чӯтали он шаба ғун шуда буд, бароварда гирифтанд ва дар байни худашон ба ҳар кас ба қадре, ки дар аввали шаб дошт, дода он пулро тақсим намуданд ва фотиҳа хонда дар миёнаи худ аҳд бастанд, ки дигар қиморбозӣ накунанд ва ба қиморбозӣ кардани бачагони дигари гузарашон ҳам роҳ надиҳанд. Қори Исмат аз хона бароварданд, ки ба ҳавлии худ равад, аммо ӯро маҷоли роҳ рафтан набуд ва аз сараш ҳанӯз хун мерафт. ночор ба рӯи суфа афтод. модари бачаи соҳибхона аз ин воқеа хабардор шуда баромад. ба сари кафидаи Қорӣ як порча намадро сӯхта пахш карду, аз рӯяш бо румоле баста ва ӯро дубора ба хона дароварда хобонид. ӯ баъд аз соате ҳушёр шуда ба хонаи худ рафт. он доғи бемӯе, ки дар сари ӯ то охири умраш монд ва ба ӯ барои кам додани пули мӯйсар баҳона мешуд, ёдгорие буд, ки дар вай аз он маҷлиси қиморбозӣ ва чӯталгирӣ боқӣ монда буд. Қори Исмат вақте ки аз чӯталгирӣ маҳрум монд, ҳамаи ҳиммат ва ғайраташро ба судхӯрии кӯчагӣ, ба қуръонфурӯшӣ, ба ошхӯрӣ аз хонаи қарздорон ва ҳуҷранишинонаш сарф кард. вақте ки ӯ калонтар ва серпаҳлӯтар шуд, майдафоидахӯрии сари кӯчагиро, ки дар он баъзан пулаш месӯхт, ба як тараф гузошта, бо дукондорони калон ва савдогарон муомила сар кард. дар бойҳои калон пули ӯ қариб ҳеҷ насӯхтааст. агар онҳо шикастанӣ шаванд ҳам, боз ягон рӯз дар кор мешаванд, гӯён аввал пули Қори Исматро тамоман медоданд, баъд аз он шикасти худро эълон карда, ба қарзхоҳони дигар ба қадри расмашон медоданд. аз рӯи қавли худи ӯ, дар вақти ҷавониаш 2 бор дар 2 бойи шикастагӣ пулаш месӯхтагӣ бар ин шудааст. лекин ӯ духтарони онҳоро бе хароҷот ба занӣ гирифта, ба бадали ҳамон пули сӯхтагиаш ҳисоб кардааст. он 2 зани тоқиядӯзи ҳунарманд, ки то охири умрашон дар хонаи ӯ буданд, духтарони ҳамон савдогарони шикастагӣ буданд. Қори Исмат баъд аз муомилаи худро бо савдогарони калон сар кардан, аз хумори гӯшту равғанхӯрӣ баромад
ҳар шаб ба хонаи чандин бой, ки онҳо қарздорони ӯ буданд, рафта палави хушгӯшту равған, мурғбирён, баррабирён, қази тушбера ва мантуро ҳар чӣ қадаре ки метавонист мехӯрд. дар натиҷаи ин пурхӯрӣ шикамаш калон шуда рафтан гирифт. мардум ба номи ӯ калимаи ишкамро ҳамроҳ карда ӯро Қори Исмати Ишкам номиданд. чун пурхӯриаш аз ҳад гузашт ва бо хӯрдан сер намешуд, мардум ӯро Қори Исмати Ишкамба гуфтан гирифтанд. дар ин миён баъзе аз камҳавсалаҳо баромаданд, ки ба гуфтани ин номи дароз танбалӣ карда, вайро кӯтоҳтар намуда Қори Ишкамба гуфтан гирифтанд. дар вақтҳое ки ман бо Қори Ишкамба шинос шудам, мегуфтанд, ки ӯ 500 000 танга, яъне 75 000 суми тилло дорад. дар он вақтҳо ӯ пули барзиёди худро, ки аз бойҳои беруна толибаш намебаромад, ба банкҳо мемонд. дар он миёна як воқеае рӯй дод, ки қариб буд эътимоди ӯ аз банкҳо барҳам хӯрад. ин ҳодиса ба ин тариқа воқеъ шуда буд. яке аз банкҳое ки дар Бухоро контора доштанд, русско-китайский азиатский банк буд, ки Қори Ишкамба ҳам пули худро дар вай мегузошт. бинои ин банк дар паскӯчае буд, ки он кӯча аз растаи баъздозии поён сар шуда, аз пеши гулхани ҳамоми саррофон ва тангкӯчаҳои печдарпечи маҳаллаи яҳудиён гузашта, аз болои пуштаи зоғон ба дарвозаи салоҳхона мебаромад. як рӯз баъд аз амалиёти муқаррарӣ, дари бонк дар соати муайян баста мешавад. дар паси дарвозаи банк аз дарун як посбони милтиқдор меистод. ӯ муомиладорони дар даруни бинои банк мондаро баъд аз тамом шудани корҳояшон дарро кушода ягон ягон гусел мекард ва аз берун омадагонро ба дарун роҳ намедод ва банк баста шуд гӯён пас мегардонд. ҳамаи муомиладорони беруна аз банк баромада рафтанд. дар дарун танҳо ходимони банк монданд. дар ҳамин вақт 10-12 нафар касони ношинос, ки ба танашон либосҳои европагӣ доштанд, дар паскӯча пайдо шуданд ва ба зери девори иморати банк ба девор часпида қатор шуданд, ки агар посбон дарро кушояд, чашмаш бар онҳо намеафтод. яке аз онҳо, ки дар саргаҳи қатор меистод, ба пеши дарвозаи банк рафта дарро куфт. посбон дарвозаро нимкушода карда, дар ҷавоби даркӯбанда гуфт: соат 2 шуд, банк кайҳо? лекин посбон сухани худро тамом карда натавонист. шахси ношинос бо зурӣ пахш карда даромада, милтиқро аз дасти посбон гирифт ва одамони ношиноси дигар ҳам аз паси ӯ ҳуҷум карда даромаданд. яке дарвозаро баст, дигарон ба посбон тапонча рост карда, овозатро набарор гуфтанд. табиист, ки посбон аз тарси ҷони худ хомӯш монд. касони ношинос даҳону дасту пои посбонро баста, ӯро ба замин ғелониданд. яке аз он одамони ношинос либоси посбонро пӯшида ва милтиқи онро ба даст гирифта, ба болои сари ӯ ҳам ба ҷои ӯ дар паси дарвоза қаравул шуда истод. дигаронашон тапончаҳо ба даст гирифта, ба боло ба хонаи бое, ки коркунони бонк он ҷо бурда ба ҳисобу китоб машғулӣ доштанд, баромаданд. дастҳоятонро боло бардоред. бо шунидани ин овоз, ки аз тарафи одамони силоҳдор баромада буд, ходимони банк беихтиёр дастонашонро боло карданд. баъзеҳояшон ба даст бардоштан маҷол наёфта, беҳиссу ҳаракат шуда, аз рӯи стул ба замини хона ғелида рафтанд. чанд нафари он силоҳдорони ношинос тапончаҳояшонро муҳайёи паррондан карда, истода ходимони банкро
ба садо набаровардан амр фармуд. дигаронашон аз бағалҳояшон ресмон ва рӯймол бароварда, дасту пою даҳони онҳоро маҳкам баста ба замин ғелонданд. сими телефонро ҳам буриданд. баъд аз он кассаро кушода, пулҳои нақд ва коғазҳои пурқиматро бароварда ба халтаҳои пуландозии худи банк ҷой карданд ва он халтаҳои пур аз пулро ба ҷуволчаҳои кандир андохта бардоштанд. баъд аз он ки боз як бори дигар ходимони банкро ба садо набаровардан ва наҷунбидан амр доданд, ду нафар тапончадорро ба болои онҳо қаравул монда поин фаромаданд. одамони ношиносе, ки дар паси дарвозаи банк ба ҷои посбон навбатдорӣ мекарданд, дарвозаро кушода онҳоро бароварда гусел карданд ва худашон ҳамчунон дар посбонӣ истоданд. баъд аз ягон соат қаравулони боло ва қаравули дарвоза баромада, бо қуфли худи банк дари оҳанини вайро аз берун қуфл карда рафтанд. одамони банк то дасту даҳонашонро кушода ба фарёд кардан имкон ёфтанд, ки боз чанд дақиқаи дигар гузашт. дар ин муддат албатта ғоратгарон аз бинои банк дур рафта буданд. бо фарёду фиғони ходимони банк дар атрофи бинои ғоратшуда мардум ҷамъ омаданд. одамони миршаб, шогирдпешагони қушбегӣ, мулозимони қозикалон ва раис ҳам аз воқеа хабардор шуда расида омаданд. одамони ҳокимон қуфлро шикаста ба банк даромада, аз ходимон нишонаҳои дуздонро пурсида ба кофтуков сар карданд. аммо ҳарчанд шаҳрро ҷустуҷӯ карданд, ягон каси шубҳанокро наёфтанд. хушбегӣ дар атрофи шаҳр барои кофтукови дуздон аскарони савораи амирро, ки онҳоро Кавказ меномиданд, бароварда фиристод. инҳо ҳам ба ҳар тараф асп давонданд. як гурӯҳи инҳо дар тарафи шимоли шарқии шаҳр, дар лаби шуркул, халтаҳои пуландозии холии банкро ёфтанд. бо он нишона қувваи бузурги аскарон ба ҳамон тараф рафт, аммо аз дуздон асаре наёфтанд. танҳо як гурӯҳи хурди он даста дар ҷануби шарқии Бухоро, дар наздикии Мурғак ном истгоҳи роҳи оҳан, ба 3 нафар одамони ношинос вохӯрданд ва хостанд, ки онҳоро дастгир кунанд, аммо онҳо милтиқ ва тапонча бароварда ба тарафи аскарон тир паронданд. якчанд дақиқа дар миёни инҳо тирпаронӣ шуд. яке аз аскарони амир бо тири онҳо захмдор шуд ва дигарашон аз дастгир кардани он одамони номаълум даст кашида пас гаштанд. оқибат дуздон ба даст наафтоданд ва маълум нашуд, ки онҳо киҳо буданд. баъд аз ин ҳодиса, дигаргуние, ки ба кори банкҳои дар Бухоро буда рӯй дод, ин буд, ки дигар ҳеҷ кадоми онҳо дар контораи шаҳрияшон баъд аз соати кор пул намедоданд. кассаи марказияшон дар Когон меистод. пули даркории ҳаррӯзаро бо посбони мусаллаҳ ба шаҳр меоварданд ва баъд аз кор боз пулҳоро бо посбонон ба Когон мебурданд. баъд аз ҳодисаи дуздӣ, мардум қори ишкамбаро акнун пулатон дар банк сӯхт гуфта метарсонданд ва худи ӯ ҳам ба рӯидани пулаш умеди зиёде надошт. бинобар ин дар авзоаш аламати девонагӣ намудор гардида истода буд. аммо ҳамин ки банк кушода шуд ва ӯ рафта пулашро талаб кард, банк бе гуфтугӯ ва фаврӣ пули ӯро дод. бо ин кор эътимоди қоришканба ба банкҳо аз пештара ҳам зиёдтар шуд ва худи ҳамон рӯз боз пулашро ба худи ҳамон банк бурда супурд. баъд аз он
ҳар пули барзиёде ки ба дасташ афтад дарҳол бурда ба банк мемонд. аммо вақте ки баъд аз баста шудани банк дар гашти рӯз ё шабона пул ба дасташ меафтид, ӯ дар ташвиш мемонд. Аз як тараф пулаш то фарду бекор мехобид, аз тарафи дигар бими дуздидани пул буд ва аз тарси дуздон пулро ҷое пинҳон кардан дар кор буд, ки ҳеҷ кас надонад. ман рафта рафта ба ӯ холдон шудам, ки вай аз ҳама кас дар шубҳа будааст. ӯ мепиндоштааст, ки ҳама дар пайи ӯ ҳастанд ва ҳар кас фурсат мехоҳад, ки аз дасти ӯ пулашро зада гирад. дили ӯ танҳо ба саройбони сарои Кавказ пур буд. танҳо он саройбон медонист, ки Қоришканба пулҳоеро, ки баъд аз баста шудани банк ба дасташ меафтанд, дар куҷо пинҳон мекунад. таърихи пур шудани дили ӯ ба он саройбон ҳам хеле аҷиб аст, ки шуниданист. рӯзе дар вақти баромада рафта истодани Қоришканба аз сарои Кавказ, саройбон барои шӯхӣ як тангаи 15-тиниро аз кисааш бароварда ба роҳрави сарой мепартояд. баъд аз он ӯро пас ҷиғ зада, он тангаро ба вай нишон дода: «Қориамак, магар ин пул аз кисаи шумо афтодааст?» гӯён мепурсад. Қоришканба ба вазъияти касе, ки як чизи муҳими гумшудаашро ёфта бошад: «Куҷост, куҷост?» гӯён аз роҳаш пас мегардад ва бо нишон додани саройбон он тангаро аз замин гирифта: «Ҳозир хабардор шудам, ки ин кисаам дарида пулам афтодааст. ҳар чӣ ба шарофати ту ёфт шуд», мегӯяд ва аз саросемагӣ он тангаро ба ҳамон кисааш, ки ба саройбон даридагӣ вонамуда буд, меандозад ва илова карда мегӯяд: «Илоҳи барака ёбӣ, додар. агар дар ҷои ту касе дигар мебуд, албатта ин пулро аз они худ мекард. ҳарчи дар ҳамин замон ҳам одаме, ки аз ҳаққи кас тарсад, ёфт мешудааст». инак ба сабаби ҳамин воқеа дили Қоришканба ба саройбон пур мешавад, ба ӯ боварии куллӣ пайдо мекунад ва баъд аз ҳамин воқеа агар шабона аз ҷои пул гирифтан лозим ояд, ҳамроҳи худ ҳамон саройбонро мегирад. сабаб ҳамин буд, ки дар вақти гирифтани маблағи қарзиро аз бойбача, ҳамон саройбонро оварда пулро дар пеши ӯ гирифт ва он маблағро ба ҷое, ки худаш ва он саройбон медонист, ҳамроҳи ӯ бурда монд. лекин эътимоди Қоришканба ба он саройбон ҳам бисёр дер накашид ва дар он миён ҳодисае рӯй дод, ки он саройбон дар қатори бадтарин хиёнатгарон даромад ва дар он вақт назар ба ақидаи Қоришканба дар дунё касе намонд, ки аз ҳаққи кас тарсад. мо воқеаи барҳам хӯрдани боварии Қоришканбаро аз он саройбон дар поинтар бо тартиби таърихиаш дар ҷои худаш нақл хоҳем кард. Қоришканба дар даруни шаҳри Бухоро, ки судхӯрони бисёр буданд, ҳар 100 тангаро дар моҳи зиёдтар аз 2.5 танга ба фоида монда наметавонист. ҳатто дар бойҳои калон, ки аз вай бо маблағҳои зиёд қарздор мешуданд, маҷбур мешуд дар ҳар 100 танга дар моҳе ба 2 танга ва ба камтар аз он розӣ шавад, чунки ҳамаи савдогарони калонро муомила бо банкҳои Русия буда, онҳо аз банк дар соле ба 8%, яъне ҳар 100 тангаро дар соле бо 8 танга фоида додан қарз гирифта метавонистанд. қисми 12. дар он вақтҳо дар деҳот судхӯрони заминдор ва деҳқонони камбағал ҳар 100 тангаро ҳар моҳе то ба 10 танга ба фоида мемонданд.
қоришканба ин фоидаи калонро шунида оби даҳонаш мерафт ва ба судхӯрони саҳро ҳасад бурда, дар оташи рашк монанди мӯи оташдида ба худ мепечид. лекин аз саҳро рафтан ва аз бастани алоқа бо деҳқонон метарсид ва дар ҳақиқат ҳам ӯ ки дар шаҳр дар зери ҳимояти ҳокимони марказӣ ва бойҳои калон истода аз ҳар кас дар шубҳа буд, наметавонист ки ба саҳро дар байни деҳқонони пойбараҳна ва дар зери рақобати судхӯрони он ҷо равад. ӯ ки дар бомдод ба масҷиди мағоқи Бухоро рафта маснавии Ҷалолиддини Румиро мешунид ва ҳар гоҳ ки ҳирси судхӯриаш боло гирифта шавқи ба деҳот рафтан дар дилаш ҷӯш занад, байти зерини маснавии мазкурро ки «Деҳ мардро ахмақ кунад, ақлро бенуру беравнақ кунад» мебошад, зери лаб такрор карда ба худ тасалло медод. «Ва ман ахмақ нестам, ки бо умеди фоидаи калон ба деҳот рафта ҳам ҷони худро ва ҳам пули худро, ки аз он ҷон ҳам ширинтар аст, дар зери хавфи талаф шудан гузорам», мегуфт худ ба худ. Ночор ӯ ба фоидаи ҳар танга дар моҳе 2.5 тангаи баққолон ва савдогарони хурд ва ба фоидаи мавсимии на он қадар калони бойҳои калон қаноат мекард ва зиёдатии пулашро маҷбур буд, ки дар банк ба фоидаи дар соле 5% гузорад. Қоришканба аз ҳамаи муомиладорони худ дида зиёдтар аз банк норозӣ буд. Банк, мегуфт ӯ, бо вуҷуди аз ҳама бойтар буданаш, аз ҳама хасистар аст. Дар вақте ки баққолон ва дукондорон ба ман дар ҳар 100 танга ҳар моҳе 2.5% медиҳанд, вай дар соле 5% медиҳад. Дар ин вақт деҳқонони фақир ба ёдаш омада, онҳоро ки ба судхӯрон дар ҳар 100 танга ҳам моҳе то 10 танга фоида медоданд, ҳотами даврон мешумурд. «Баракат дар қишлоқ аст», мегуфт ӯ худ ба худ. «Худо муяссар мекард, ки бо деҳқонон алоқаманд мешудам. Дар он вақт аз фоида сер мегардидам ва фоидаи ками ин банки хасисро 10-15 баробар карда аз деҳқонони киссахолии чашмсер мерӯёнидам». Дар ин миён тасодуфе рӯй дод, ки барои бо деҳқонон алоқа бастан ба Қоришканба роҳи қишлоқ кушода шуд. рӯзе аз рӯзҳо ӯ ба одати муқаррарияш намози бомдодро дар масҷиди мағоқи Бухоро хонда ва маснавии баъд аз намози дар он ҷо хондашавандаро шунида ва баъд аз он намози ишроқро хонда, дар ҳолате ки тасбеҳ дар даст буд, аз масҷид баромад ва бар як суфачаи дари масҷид нишаста ба вирду авродхонӣ ва тасбеҳгардонӣ машғул шуд. Дар ҳамин вақт як деҳқони миёнақадди на он қадар ҷавон, ки дар тан либосҳои деҳқонии бечоравор дошт, монанди он ки бо қоришинос бошад, омада ба ӯ бо таъзим ҳурматкорона даст пеш гирифта салом дод ва суфачаи дигари дари масҷид нишаста, сар хам карда бо зери чашм ба қорӣ назар дӯхт. Қоришканба ба гумони он ки он деҳқон яке аз назрбастагони масҷиди Мағоқ буда, худашро шайхи он масҷид пиндошта мехоҳад назрашро ба ӯ диҳад. Лекин аз вирду авродхонӣ озод шудани ӯро нигарон аст. Барои ихлоси деҳқонро ба худ ҷалб кардан ва назрро зиёдтар ситонидани дуоҳои хонда истодаашро баландтар, бурротар ва қоривор бо адои махраҷӣ ҳарфҳои арабӣ хондан гирифт.
ва донаҳои тасбеҳро монанди чути ҳисоби савдогарон шақароз занонда мегардонид. баъд аз он ки таъсири дуохонии худро ба деҳқон басанда дид, дастонашро кушода фотиҳа хонда ба рӯяш молиш дод ва пас аз он ба саломи деҳқон ҷавоб гардонда: додар, агар назру ниёзе дошта бошед, бароред, аз ҷониби ҳазрати Хизр, ки дар 5 вақт намоз дар ин масҷид ҳозир мешаванд, қабул мекунам, гуфт. ман назру ниёзе надорам, лекин аз шумо қарз гирифтан мехоҳам, гуфт деҳқон дар ҷавоб. бисёр хуб, ин тавр бошад, чанд танга қарз гирифта чӣ қадар фоида додан мехоҳед ва заркафилатон кист? Қоришканба пурсид. дар ин вақт аттороне ки дуконашон дар паҳлӯ ва дар рӯ ба рӯи масҷиди Мағок буд, ягон ягон омадан гирифтанд ва онҳо пеш аз он ки дукони худҳояшонро кушоянд, ба суҳбати Қоришканба бо деҳқон гӯш доданд. Қоришканба ки муомилаи пулиро ва умуман дар бораи пул ҳарф заданро аз ҳар кас пинҳон медошт, аз ин аҳвол дар ташвиш афтода, пеш аз он ки деҳқон ба пурсиши ӯ ҷавоб диҳад, ба ӯ: хезед, бародар, аз дунболи ман равона шавед, ба ягон ҷои хилват равем, гӯён аз ҷои худ бархоста, рост ба тарафи шарқ ба сӯи растаи чойфурӯшӣ равон шуд ва баъд аз чанд қадам роҳ рафтан, ба дасти чап ба пасткӯчаи шонатарошӣ баргашта, баъд аз 2-3 қадами дигар мондан, ба таҳоратхонае ки ба тарафи шарқи он пасткӯча воқеъ шуда буд, даромад ва деҳқон ҳам аз дунболи ӯ ба он ҷо дохил шуд. ҳарчанд дар он ҳангом вақти ягон намоз наздик набуда, барои таҳорат кардан дар он ҷо эҳтимоли ба таҳоратхона даромадани ягон кас набошад ҳам, Қоришканбаи эҳтиёткор дарро аз дарун баста ба суфачае нишаст ва деҳқонро ҳам дар паҳлӯи худ шинонида, ба ӯ суоли дар боло гузоштаро дубора такрор дод. бисёр хуб, ин тавр бошад, чанд танга қарз гирифта чӣ қадар фоида додан мехоҳед ва заркафилатон кист? деҳқон баъд аз он ки аз деҳаи Булмахорон, соҳиби 5 таноб замин будани худашро ва заминҳояш дар байни заминҳои арбобрӯзӣ ном сангсабзӣ воқеъ шуданашро барои ба даст даровардани заминҳои ӯ арбобрӯзӣ бо арбоби деҳаи худаш Арбоб Ҳамид як шуда, ба сари ӯ як даъвои тӯҳматӣ хезонда, кори ӯро ба қозихона оид карданашонро ҳикоя кард. Суханашро давом дода гуфт: инак дар ҳамин ҷанҷол 500 танга аз ман хараҷот шуда, даъво дирӯз маҷонан тамом гардид. маблағи хараҷотшударо аз самоварчии дари қозихона ба ваъдаи дар ҳар аз он 5 танга, яъне дар як шабонарӯз 25 танга фоида додан қарз гирифтанд. ҳамин рӯз дар вақти азони бомдод он 500 танга бо фоидааш 525 танга шуд. агар ҳамин рӯз ба ман қарз диҳед, ҳоҷатам бо 25 танга раво мешавад ва агар фардо диҳед, 550 танга дар кор мешавад. яъне маблағи ба ман дар корӣ ба кадом вақт пул қарз додани шумо нигоҳ мекунад. чӣ қадар фоида додани ман бошад, ба ихтиёр ва инсофи шумо вобаста аст. шуморо ба ман судхӯри боинсоф гуфта нишон доданд. Қоришканба ин гӯсфанди фарбеҳи ба пои худ омадаро дида, оби даҳонаш рафта, гулӯяш хориш кардан гирифт. аммо чӣ нав шуда ин гӯсфанд аз чанголи гургони саҳроӣ халосӣ ёфта, ба пеши шағоли шаҳрӣ омаданашро мулоҳиза карда, дар шубҳа афтод. мабодо дар зери ин коса нимкосае бошаду мақсади ҳарифон ба даст афтодани ман бошад, гуфта дар дили худ андешид ва бо ҳамин мулоҳиза аз деҳқон пурсид: дар деҳаатон магар ягон судхӯре ки
ростқавл бошад ва соҳиби мулку асбоб будани шуморо донад ва ба шумо қарз диҳад, набуд ки шумо ба шаҳр ба пеши ман омадед? Дар деҳаҳои мо судхӯрон ҳастанд, арбоб рӯзӣ ва арбоб ҳамид, ки бо сари ман даъвои тӯҳматиро оварданд. Судхӯрони калони он ҷо мебошанд, лекин онҳо қарз дода танҳо ба гирифтани фоида қаноат намекунанд, балки дар вақти қарз додан аввал заминҳои маро ба гарав гирифта, баъд аз вазнинтар шудани қарзи ман маро аз замин ҷудо мекунанд, яъне заминҳои маро аз дастам зада мегиранд. Ман ҳам агар ба шумо қарз диҳам, заминҳоятонро ба гарав мегирам, гуфт қори. Шумо заминҳоямро ба гарав гиред ҳам ба деҳа баромада деҳқонӣ намекунед. Бинобар ин ба тамоман аз худ кардани он заминҳо намекӯшед. Шуморо ба ман ҳамин тавр шиносонда, маро ба пеши шумо фиристоданд. хуб, ба ҳар 100 танга ҳар моҳ чӣ қадар фоида медиҳед? Ба ҳар 100 танга ҳар моҳ 5 танга фоида медиҳам, гуфт деҳқон. Не, гуфт қори ишканбар, агар ба ҳар 100 танга ҳар моҳ 10 танга диҳед, ман ин корро мекунам, вагарна аз ҳамон судхӯрҳо қарз кунед, ки ба замини шумо чашм дохтаанд. Судхӯрони деҳа, аз он ҷумла арбоб рӯзӣ ҳам ба ҳар 100 танга дар ҳар моҳ 10 танга талаб карданд. Ман дар натиҷаи ин фоидаи вазнин заминҳоям аз даст меравад гуфта, таклифи онҳоро рад кардам. Маро ба пеши шумо судхӯри боинсоф ба ҳар 100 танга дар моҳе ба 2.5 танга фоида қаноаткунанда гуфта фиристодам. Ман бо вуҷуди ин инсоф карда, 2 баробари қарздорони шаҳриятон фоида доданро ба гардани худ гирифтам. Агар шумо ҳам 10 танга талаб кунед, албатта ман ин фоидаи вазнинро дода наметавонам ва барои адо кардани қарзи шумо охир маҷбур мешавам, ки заминҳоямро ба ҳамон судхӯрҳо фурӯшам. Шумо як кор кунед, ки на сих сӯзад, на кабоб, на заминҳоям аз дасти ман раванд ва на шумо аз 2 баробар фоидаи муқаррариятон маҳрум монед. Агар шумо ба таклифи ман розӣ нашавед, беҳтар он аст, ки аз ҳамон судхӯрони деҳот қарз гирам, то ки душмании онҳо ба ман зиёд нашавад. Ва чунон ки гуфтаанд, то омадани табар кунда меосояд. То аз дастам рафтани заминҳоям дар деҳа осуда зиндагӣ кунам. Деҳқон ба суоли дуввуми қори ишканба, ки заркафилатон кист буд, ҷавоб додан хоста давом намуд. Модом ки ман заминҳоямро бо васиқаи қозӣ ба шумо гарав медиҳам, боз заркафил барои чӣ дар кор аст? Агар ман пули шуморо дода натавонам, шумо заминҳоямро фурӯшонда қарзи худро мерӯёнед. Заркафил вақте дар кор мешавад, ки қарздор чизе ба гаравдиҳанда надошта бошад ё чизе ба гарав надиҳад. Деҳқон бо қоришканбаи хомтамаъ дуру дароз гап зада нишастанро нахоста, «Қориамак, таклифи ман ҳамин аст, ки агар ба ман дилатон пур шавад ва қарз додан хоҳед, ба ҳар 100 танга моҳе 5 танга фоида доданро ба гардан мегирам. Ин оши ҷуғроднок аст. Хоҳед мехӯред, нахоҳед ба пеши сагони саҳроӣ мерезед, ихтиёр ба шумост». Гӯён аз ҷояш хест, аммо қори ӯро дубора шинонда: «Хуб, – гуфт бо оҳанги ризо, – оши ҷуғроднокро хӯрдан мехоҳам, лекин аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба рӯи ин ош як чумча равған ҳам резед, яъне ба болои 5 танга 1 танга зам карда, ба ҳар 100 танга ҳар моҳ 6 танга диҳед. Агар пулам ба ин қадар фоида наарзад, ба бадали ин 1 танга дар паси ҳар намоз дар ҳаққи шумо дуо мекунам». Вай дасташро ба тарафи деҳқон дароз кард. «Биёед розӣ шавед, барака ёбед». Деҳқон ҳам барои 1 танга ранҷондани хуҷаини ояндаи худро лозим надониста, дасти ӯро гирифт.
шумо ҳам барака ёбед, гуфт. Вай илова кард: ин тавр бошад, ман ба қозихона рафта заминҳоямро васиқа карда биёрам. Пулро ҳамин рӯз диҳед, ки фоидаи самоварчӣ бисёр вазнин нашавад. шумо ё содда, ё фиребгар, гуфт қоришканба қадри шӯрида. ман заминҳои шуморо надида ва аҳволи худи шуморо аз касе напурсида чӣ гуна бо як хати хушк ба шумо пул бароварда медиҳам? охир пул ҷон нест, ки одам дар ҳар куҷо ва ба ҳар чиз фидо кардан гирад. ин тавр бошад, кай рафта заминҳоямро мебинед ва аҳволамро кадом вақт пӯскор мекунед? дар байни ҳамин 2-3 рӯз. ҷон қориамак, зудтар равед, ки фоидаи самоварчӣ бисёр вазнин нашавад. ба деҳаи булмахӯрон рафта заминҳои ҳамроҳрафиқ кадом аст гуфта пурсед. аз 7сола то 70солаи аҳолии он ҷо ба шумо нишон медиҳанд ва мебинед, ки ман 5 таноб заминро монанди гулзори пеши хона чӣ тавр обод кардаам. барои зудтар рафтан кӯшиш мекунам, лекин бо худ пул намебарам. баъд аз баробар шудани корамон пулро омада аз шаҳр мегиред, гӯён қоришканба аз ҷояш хест ва ҳарду бо ҳам аз таҳоратхона баромаданд. ҳамроҳрафиқ зудтар ба саҳро рафтанро боз як бори дигар аз хоҷаини худ илтимос карда, ҳарду аз ҳам ҷудо шуда паси корҳои худ рафтанд. қоришканбаро аз як тараф ҳирси ба даст даровардани дар ҳар 100 танга ҳар моҳ 6 танга фоида, ки 2 баробари болотарин даромад аз қарздорони шаҳрияш мебошад, ба сӯи саҳро кашида мебурда бошад. аз тарафи дигар дар деҳаи галаосиё, ки сангсабз ва булмахӯрон ҳам тобеи вай буданд, ноиби қозикалон будани яке аз дӯстони наздикаш ба ӯ дар ин сафари пурхавфу хатар ҷасорат медод. ҳатто аз ин сафар дер мондан барои ӯ хавфнок менамуд, зеро назар ба ақидаи ӯ аҷаб набуд, ки гургони саҳроӣ созиши ӯро бо ҳамроҳ шунида, ба ӯ таклифи аз талаби вай арзонтар намуда, он гӯсфанди фарбеҳро аз чанголи ин шағоли шаҳрӣ зада гиранд. бинобар ин ӯ дар умри худ нахустин бор намози бомдоди масҷиди маҳоб ва маснавихонии он ҷоро тарк намуда, саҳари барвақт аз хона баромада ба раҳи саҳро даромад. ӯ пиёда мерафт ва бо вуҷуди фарбеҳӣ аз одат берунаш, дар роҳ қариб давида роҳ мерафт, ки пеш аз ба қишлоқ баромада рафтани ноиб ба ноибхонаи галаосиё рафта бирасад, то ки кори худро бо ӯ дӯстона дар хона пазонда, баъд аз он бо ҳамроҳрафиқ кори худро дар ҳузури ӯ ба поён расонад. қоришканба вақте ки ба галаосиё расида ба ноибхона даромад, ноибро дар рӯи ҳавлӣ савори асп дид, ки ӯ муҳайёи ба деҳот баромадан рафтан буд. чун чашми ноиб ба қоришканба афтод, фавран аз асп фаромада ба тарафи ӯ давид, то ки бо дӯсти деринаи худ мулоқоти гарму ҷӯшон кунад. лекин давидани ноиб аз давидани сангпӯшт ҳеҷ фарқ надошт, чунки ӯ ҳам монанди қоришканба шикамкалон ва фарбеҳ буда, гӯшти зери зақан ва пушти сари ӯ дамида баромада, гарданашро бо шикам ва тахтапушташ ҳамрӯй карда буд. фарқе, ки ӯ аз қоришканба дошт, ҳамин буд, ки сараш хурд, ришаш кам ва пойҳояш аз пойҳои ӯ кӯтоҳ буда, аз фарбеҳӣ ё аз варам монанди зерсутун ғафс менамуданд. бо ин шаклу шамоил намуди зоҳирии ноиб ба ҷуволи пури гандум монанд буд, ки даҳони вайро як қабза карда бо даҳонбанде баста бошанд. ҳақиқатан ҳам сари хурди ӯ ба болои он танаи ғафс, ки аз по то гардан хамрӯй буданд, мисли ҷойи аз даҳанбанд болоистодаи ҷуволи пурғулла менамуд. вақте ки ин ду дӯст бо ҳам расида якдигарро ба оғӯш кашидан хостанд, мулозимон
ва ходимони ноибхона аз ханда худдорӣ карда натавонистанд, чунки ҳамоғӯшии онҳо ба ду хуми калон монанд буд, ки дар паҳлӯи якдигар гузошта шуда бошанд ва дар вақти мулоқот танҳо нофҳояшон ба якдигар мерасиданд. аммо барои ба оғӯш кашидани якдигар ҳарчанд кӯшиш мекарданд, дастҳояшон ҳатто ба паҳлӯи ҳамдигар ҳам намерасиданд, зеро дастҳо барои печонда гирифтани баданҳои ғафси фарбе ва шикамҳои калон кӯтоҳӣ мекарданд. баъд аз ин гуна мулоқоти хандаовар, ноиб дӯсти худро ба меҳмонхона дароварда, ба маҳрами худ барои ба меҳмон дар ҳол аз нуги хамир фатир гӯён дастархон, нон ва як табақ гӯшти яхнӣ оварданро ва аз паси вай бирён карда овардани ду мурғи фарбеҳро фармуда, аз дӯсташ сабаби бархилофи одати худ ба саҳро баромаданашро пурсид. чой фармоед, ки якду пиёла нӯшида куфти роҳро аз худ дур кунам. барои руфта хӯрдани дастархони шумо шикамамро омода гардонам ва баъд аз он сабаби ба саҳро баромаданамро нақл хоҳам кард. як фарсах роҳро пиёда тай кардан чунон маро аз кор баровард, ки ҳозир тоқати гуфтор надорам. магар шумо дар ҳамин ҳавои гарм бадани думании худро бардошта роҳи якфарсахиро пиёда тай кардед? чаро ягон савораро киро карда савор шуда наомадед? чаро дар хонаи худ ягон саворӣ нигоҳ намедоред, ки дар ин гуна мавридҳо фоида баред? шумо монанди одамони соддаи бедард гап мезанед, ноиб, гуфт Қоричканбар. охир кадом одами ақлнок пулеро, ки ба сад машаққат ёфтааст, барои яксоата осоиш ба харкорон ва кирокашон медиҳад? ман дандон дорад гуфта арраро дар хонаи худ роҳ намедиҳаму шумо бошед дар хонаи худ нигоҳ доштани асп ё харро ба ман маслиҳат медиҳед, ки онҳо тороҷкунандаи хонадон мебошанд. дар ин миён маҳрам нону чой ва яхниро оварда дар пеши Қоричканбар дастархон паҳн кард. қорӣ бо дидани табақи пуряхнӣ ва нони гарм аз сухан боз истода, монанди гови гуруснае, ки ба кунҷола ҳарисона мечаспад, даст вадаҳони худро ба тарафи нону яхнӣ бурда, сари худро аз дастархон бар намедошт. ӯ ҳатто чойро ҳам, ки бо куфти роҳ ба вай талаб изҳор карда буд, аз хотир баровард. ноиб ҳам гуфтугузорро бо меҳмони худ бас карда ба яхнихӯрӣ даромад ва ҷоҳои серравғани гӯштро бо корд бурида гирифта, ба нони гарм печонида, ба даҳони худ андохта, нохоҳида фурӯ бурдан гирифт. Қоричканбар ин ҳоли соҳибхонаро дида, табақро пештари худ кашида, бо даҳони пурнону гӯшт: магар шумо ҳам то ҳоло ноништо накарда будед? гӯён ғурунгоз зад. пагоҳонӣ дар пеши ман ду мурғи бирён оварда буданд, аммо аз он ҷо ки ҳамтабақам ин маҳрами чимхӯр ва бадиштиҳо буд, иштиҳои ман ҳам баста шуд. ба зур як мурғро хӯрда, дигарашро ба хизматгорон додам. барои кушода шудани иштиҳои ман монанди шумо ҳамтабақ дар кор аст. лекин барои кушода шудани иштиҳои ман ҳеҷ як ҳамтабақ лозим нест, хусусан монанди шумо ҳамтабақ лозим нест, ки таомро ба номи ман фармуда ба коми худ занад. зотан иштиҳои ман ҳамеша кушода аст ва барои ман иштиҳокушо ҷойи дар корӣ надорад. Қоричканбар дид, ки дар вақти ҳарф задан ӯ ҳамтабақаш дар табақи яхнӣ рахнаҳои калон кушодааст. табақро боз ҳам ба худ наздиктар кашида, бо тамоми сари калон ва гардани ғафсаш ба рӯи яхнӣ хам шуда, монанди калхоте, ки болҳои худро паҳн карда кабутарро дар зери чангули худ гирад, табақро тамоман дар зери иҳотаи худ даровард. соҳибхона шояд аз пеши меҳмон ба пеши худ кашидани таомро
мухолифи назокати мизбонӣ дониста бошад, ба табақ даст нарасонда, аммо як тарафи дастархонро ғундошта, бо ду зону ба табақ наздик рафта, сари хурди худро дар зери сару гардани қорӣ дароварда, ба рӯи яхнӣ аз вай хамтар ва наздиктар гардид. дар ин вақт ин ду дӯст ба ду барзагови ҳамюғ ва ҳамкор монандӣ пайдо карданд, чунон ки барзаговон ба сабаби ҳамкорӣ бо ҳам унс ва улфат пайдо карда, дар як охӯр хӯрок мехӯрданд ва дар вақти кунҷорахӯрӣ ҳарчанд якдигарро шохзанӣ накунанд ҳам, бо сари худ сари ҳарифи худро фишор дода аз охӯр дуртар мекард. худ бисёртар хӯрдан мехоҳанд. Инҳо ҳам бо сару гардани худ ба табақ наздиктар рафта, ҳамтабақи худро танг карда, наволаҳои калонтарро аз они худ кардан мехостанд. ноиб дар пурхӯрӣ ва шикамбандагӣ аз қоришканба монандӣ надошт. фарқе ки дар ин хусус инҳо доштанд, танҳо ҳамин буд, ки қоришканба шиками худро ҳамеша аз хонаи мардум, аз хонаҳои қарздорашон, ҳуҷранишонашон ва аз тӯйхонаҳо ва аз таомҳои сари дукони муомиладоронаш пур мекард ва дар хонаи худ ҳеҷ гоҳ бо харҷи худ таом тайёр кунонда намехӯрд. ноиб бошад, чунон ки шикамашро аз зиёфатҳои арбоб ва калоншавандагони қишлоқ сер мекард, инчунин бо маблағе ки аз тороҷи деҳқонон фақир ба даст даровардааст, дар хонаи худ ҳам таомҳои сергӯшту равған тартиб дода мехӯрд ва мувофиқи мазмуни раҳзану эҳсонкун монанди қоришканба дӯстон ва ҳамкорони худро ҳам бояду шояд зиёфат карда мехӯронид. баъд аз он ки мизбон ва меҳмон мурғбирёнҳоро ҳам бо иштиҳои чувалбақарӣ, гуруснагии говона хӯрда ба поён расонданд, навбати чойнӯшӣ расид ва дар вақти чойнӯшӣ қоришканба сабаби ба саҳро баромадани худро дар зимни нақли созише ки бо ҳамроҳ рафиқ карда буд, гуфта, аз ноиб аҳволи деҳқони мазкурро пурсид. ноиб дар ҷавоб баъд аз нақли деҳқони миёнаҳол, коркуни фаъол, соҳиби 5 таноб замин, 1 сар гови корӣ ва 1 сар модагов будани ҳамроҳрафиқро гуфт. ӯ одами ростқавл, соддаи зудбовар аст. бинобар ин аз қабилаи аз борон гурехта ба новадон афтодан, аз судхӯрони саҳро гурехта ба думи шумо афтодааст. қоришканба баъд аз завқида хандидан аз сухани охири ноиб, яъне як говмеши ҷавони сершири дарозшир ба дасти ту афтодааст гӯед, гуфт ва илова намуд: лекин агар ин гуна одами соддалавҳи зудбоварро ягон ҳариф аз роҳ бароварда нияташро вайрон кунонад, дар он вақт чӣ хоҳам кард? дар он сурат, гуфт ноиб, васиқаи шаръие бо муҳри қозикалон мисли корди буррон шуда дар ихтиёри шумо меафтад ва ба кор дароварандаи он корд ҳам дар ин тарафҳо ман мебошам. бо вай пӯсти ӯро канда, калапочаашро аз вай ҷудо карда ба шумо супурдан вазифаи ман аст. ин тавр бошад, гуфт қоришканба, зудтар ҳамроҳрафиқро кас монда оварда, заминҳои ӯро ба ман васиқа кунонда диҳед ва ман бозгашта ба шаҳр рафта ба ӯ пул диҳам. агар дер монем, метарсам, ки ягон судхӯри дигар ин луқмаи чарбу нарми ба даҳони ман наздик омадаро зада гирад. ба он деҳа рафта дар назди арбобу калонони он ҷо васиқа кардан лозим аст, гуфт ноиб. арбобро бину деҳро тоз гуфтаанд. коре ки дар деҳот бе хабардории арбоб ва калоншавандагон карда шавад, натиҷаи хуб намедиҳад. ин тавр бошад, зудтар ба ҳамон деҳа равем, гуфт қорӣ. меравем, гуфт ноиб ва ба мулозимони худ тайёр кардани аспҳоро фармуд. ноиб бо гурӯҳи мулозимони худ ва қоришканба бо онҳо ба роҳи деҳаи булмахӯрон даромаданд. қоришканба
дар умри худ асп савор нашуда буд. бо вуҷуди ин ноиб ӯро шояд барои бозӣ бошад ба як аспи ҷавмасти шухи ҷавон, ки ҳанӯз дастром нашуда буд, савор карда ба роҳ даровард. асп шӯхию бозӣ мекард ва аспони дигарро лагаткубӣ кардан мехост. гоҳо бо пойҳои пасаш истода пойҳои пешашро ба ҳаво мебардошт, гоҳо пойҳои пешашро ба замин устувор дошта пойҳои пасашро ҷуфтакзанон ба ҳар тараф ҳамола мекард ва бо ин ҳаракаташ гӯё аз ҳуҷуми аспони аз пас оянда худро мудофиа менамуд. дар ин аҳвол қоришканба дудаста ба қоши зин маҳкам часпида «Вой мурдам» гӯён фарёд мекард ва ӯ ноибро, деҳаи булмахӯронро, ҳамроҳ-рафиқро ва дар охир худашро, ки ахмақӣ карда ба деҳот баромадааст, бо алфозҳои қабеҳ дашном медод. ба умеди зиёд кардани пул аз пулҳои мавҷудаам мурда ҷудо мешавам гуфта ҳасрат мехӯрд. одамони ноиб ба ин аҳволи ӯ хандида ӯро масхара мекарданд. дар ҳақиқат ҳам агар як мулозими аспдон ва аспбози ноиб ҳамеша дар ҷилави аспи қоришканба савор рафта, тасмаи лаҷон ва ресмони гулавсорӣ аспи ӯро ба daстони қавияш маҳкам дошта, вайро моҳирона идора намекард, аспи ноороми беором дар аввали бозии худ ӯро бардошта бурда дар як канори роҳ ё киштзор ба замин зада куштанаш муайян буд. дар вақте ки дастаи ноиб ба деҳаи булмахӯрон расид, масхарабозӣ боз ҳам болотар гирифт. ноиб бо аспи худ ба паси аспи қоришканба гузашта вайро қамчинкорӣ мекард ва ба аспи худ сағрии аспи ӯро газонида, он аспи нооромро боз ҳам беоромтар мегардонид. салаи калони қоришканба вайрон шуда, каловавор ба гарданаш афтода, ҳалқаҳои вай камандвор ба тамоми баданаш печида ва барҳои ҷомаҳои тагурӯи пӯшидааш ба ҳар тараф паҳну парешон шуда рафта буданд. аҳолии деҳаи булмахӯрон, ки омадомади ноибро шунида барои пешвозгирии ин балои ногаҳонӣ ҳамагӣ ба сайр роҳ баромада буданд, дар умри худ нахустин бор дастаи ӯро зоҳиран ҳам бошад бо хандаи қаҳқаҳаи шодиёна пешвоз гирифтанд. хандаҳои онҳо ва шуру ғавғои бачагони деҳа бо ханда ва ҳайёҳӯи одамони ноиб ҳамроҳ шуда аспи қоришканбаро боз зиёдтар бармеангезониданд ва шур медоданд. чун даста ба ҳавлии арбоби деҳ Арбоб Ҳамид даромада, ноиб ва одамонаш аз асп фаромаданд, чанд кас даври аспи қоришканбаро гирифта вайро ором нигоҳ дошта, қориро аз болои зин бар рӯи дастҳо бардошта бар болои шаҳсуфи сарҳавз гузоштанд. дар вақти аз асп фароварда ба рӯи суфа гузоштан, фарёду фиғони қоришканба боз ҳам ҷонкоҳтар шуд, зеро либоси зерини ӯ, ки ба зери рони фарбеҳу нарми ҳеҷ саворӣ надида ва дар ин бардорузани асп шалҳида хуншор шудааш часпида буд. дар ҳар ҷунбондан бо як қабат пӯст аз баданаш канда, ӯро азоби тоқатнопазир медод.